президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати вилояти Сугд бо роҳбарии раиси вилояти Сугд Раҷаббой Аҳмадзода бо сафари корӣ дар ҷумҳурии Беларус қарор дорад. Роҳбари вилоятро дар ин сафар раисони як қатор шаҳру ноҳияҳо, масъулини палатаи савдо ва саноати вилояти Сугд ва роҳбарони корхонаҳои саноатии вилоят ҳамроҳӣ доранд. нахуст санаи 3 ноябр дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии Беларус раиси вилояти Сугд Раҷаббой Аҳмадзода бо вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Беларус Владимир Макӣ мулоқот анҷом дод. дар ин мулоқот ҳамчунин сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Беларус Маҳмад Шариф Ҳақдод иштирок намуд. раиси вилояти Сугд дар оғоз барои истиқболи гарму самимӣ ба вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Беларус арзи сипоси хешро баён дошта, ҳамзамон салому паёми роҳбари давлати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба мардуми ба мо дӯсту бародари Беларус расонид. зимни вохӯрӣ ҷонибҳо роҷеъ ба муносибатҳои Беларусу Тоҷикистон сухан карда, ҳолат ва дурнамои рушди ҳамкориҳои байни парлумонӣ ва ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодиро мавриди баррасӣ қарор доданд. зикр гардид, ки дар доираи пешгирифтаи сиёсати дӯстонаи сарони давлатҳои Тоҷикистону Беларус имрӯз заминаи хуб ҷиҳати бароҳмондани муносибатҳои иқтисодиву тиҷоратӣ байни вилоятҳо ва минтақаҳои гуногуни ду кишвар ба миён омадааст ва истифода бурдан аз чунин имкониятҳо ба нафъи ҳарду ҷониб мебошад. вилояти Сугди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Мински ҷумҳурии Беларус омоданд ҳамкориҳои худро тақвият бахшида робитаҳоро дар самтҳои гуногун бароҳмонанд. ин нуқта зимни мулоқоти раиси вилояти Сугд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси кумитаи иҷроияи вилояти Минск Александр Турчин, ки рӯзи 3 ноябр дар Минск доир гардид, таъкид шуд. Раҷаббой Аҳмадзода дар мулоқот бо Александр Турчин барои истиқболи гарму самимӣ изҳор сипос намуда, иброз дошт, ки бо сиёсати пешгирифтаи сарони давлатҳо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко ҳамкориҳои миёни минтақаҳо дар ҳоли рушд буда, муносибатҳои ду кишвари ба ҳам дӯст дар сатҳи зарурӣ қарор дорад. аз ҷумла дар асоси созишномаи дуҷонибаи вилоятҳо, ки ҳанӯз соли 2014 ба имзо расида буд, ҳамкориҳо дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, илму техника ва фарҳанг бароҳмонда шудааст. ҳамзамон оид ба вазъи хоҷагии халқи вилоят ва имконияту захираҳо дар соҳаҳои саноату кишоварзӣ маълумот дода шуд. дар мулоқоти роҳбарони вилоят инчунин масъалаи дастраскунии меваҷоти Тоҷикистон ва бозорҳои Беларус ва воридсозии тухмии картошка аз Беларус ба вилояти Сугд баррасӣ шуд. ҳайати вилояти Сугд дар идомаи сафар аз парки саноатии Беларусу Чин санги бузург Великий камень боздид намуда, бо фаъолияти корхонаи саноатии Белаз шинос шуданд. дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии Беларус раиси вилояти Сугд бо раиси кумитаи иҷроияи вилояти Могилёв Леонид Зайц мулоқот кард. ёдовар мешавем, ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати вилояти Сугд бо мақсади густариши робитаҳои иқтисодӣ дар ҷумҳурии Беларус қарор дорад. зимни мулоқоти ҷонибҳо барои таҳкими муносибатҳои иқтисодӣ ва афзун намудани мубодилаи молу маҳсулот ҳавасмандӣ зоҳир карда шуд. Раҷаббой Аҳмадзода вобаста ба вазъи иқтисодии вилоят маълумот дода, қайд кард, ки дар Тоҷикистон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноатикунии бо суръати мамлакат ҳадафи стратегӣ эълон гардида, ҷиҳати расидан ба ин ҳадаф аз тамоми захираву имкониятҳо истифода бурда мешавад. вилояти Сугд бо вилояти Могилёв муносибатҳои дерина дошта, шаҳрҳои Хуҷанду Могилёв бародаршаҳр ҳастанд. мо ҷонибдори онем, ки робитаҳои гуногунҷанбаи ду вилоят ба сатҳи нав бароварда шуда, дар доираи созишномаи ҳамкорие, ки миёни ду вилоят соли 2017 имзо шуда буд, робитаҳои иқтисодӣ, илмиву фарҳангиро боз ҳам тақвият бахшем. ҳамзамон афзуд, ки дар Сугд соҳаҳои саноату кишоварзӣ рушд карда, тарафҳо метавонанд бо ҷалби сармояи муштарак барои ташкили корхонаҳои нав дар самти коркарди пахта, чарм, меваҷот, консерва, маъдан, дорусозӣ аз имкониятҳо истифода намоянд. Леонид Зайц дар навбати худ иброз дошт, ки имконоту захираҳои мавҷуда барои таҳкими муносибатҳо ҳанӯз пурсамар истифода нашудааст ва доираҳои соҳибкории Могилёв низ ҷонибдори густариши робитаҳо ҳастанд.
ما میتوانیم مبادله مال و محصولات را به مراتب افزون نموده در تشکیل کارخانه‌های مشترک از جمله کارخانه استحصال لیفت، کارکرد پخته و کنسرو و اقدام‌های ضروری را عملی سازیم. جانب‌های ساری باوری نمودند که دایره‌های صاحبکاری هر دو ولایت در فورم بین المللی سرمایه گذاری که در مگلوف می‌گذرد مبادله افکار نموده لایحه‌های نو را معرفی و در آینده عملی خواهند کرد. همچنین سنه 5 نوامبر در پلات سودا و صنعت بلاروس واقع در شهر مینسک یک جایه به پلات سودا و صنعت ولایت سوخت بیزنس فورم تحت عنوان چرخ کامیابی یا خود میلنیت سوداچی دایر کردید. در آن راهبران زیاده از 60 شرکت‌های با نفوذ جمهوری بلاروس و راهبران شرکت‌های ولایت سوخت جمهوری تاجیکستان شرکت ورزیدند. در فورم تمایل مثبت و دینامیکای بلند رشد روابط میان تاجیکستان و بلاروس در ساحه‌های اقتصادی و تجارتی کشاورزی تاکید کرده شده. از راهبران شرکت‌های طرفین دعوت به عمل آورده شد که جهت بیشتر رواج یافتن رابطه‌های اقتصادی و تجارتی میان بلاروس و تاجیکستان فعالانه سمگذار باشند. رئیس ولایت سوخت ضمن سخنرانی به نمایندگان و راهبریت جمهوری بلاروس سلام و پیام پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان را رسانیده برای مهمانداری و پذیرایی گرم و صمیمی به جانب بلاروس عرض سپاس بیان داشت. ذکر گردید که پرورش پخت، سبزیجات و چندین نمود میوه‌جات خوب به راه مانده شده است. بنابراین امکانیت مستقیما به جمهوری بلاروس صادر نمودن محصولات کشاورزی از تاجیکستان تمام شرایط لازمه موجود می باشد. رئیس کمیته اجرایی ولایت مینسک الکساندر تورچین در برآمد خود قید نمود که امروز علاقه ما در چند سمت‌ها همکاری متقابلا سودمند را به راه ماندیم. در سمت صادرات محصولات شیری و قناتی، محصولات کشاورزی از جمله تخم‌های کارتوشکا، گفت و شنیدها برگزار گردیدند که در آینده نزدیک این تدبیرها مورد عمل قرار خواهند گرفت. در آخر بیزنس فورم به ملاقات و واخوری ها باشد شرطنامه های همکاری متقابلا سودمند بین دو جانب به موافقه رسیدند.